Сечка Элеганс, солаш 99. Ман ин намуди берунаи мошин, чӣ хеле ки дида истодаед, дӯстони азиз. Яъне оинавош сиёҳ шиша будааст. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ин тонировкаш то кие? Як сол. Яъне оинавои сиёҳ шишаш муҳлаташ як солина будааст. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад, центр замок, пробегаш 178 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Мана боз люкам дорад. Мана ман ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мана Мотор 1.8, сӯзишвори бензин. Ёдовар мешавем, ягон бор оли мошин ба газ шиштагиш не. Расходаш чӣ қадар го? Даҳта де. Расходаш даҳта ва садта мегаштааст. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 72 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 764 20 08. Мерседес Бенз 124 кузов, солаш 93. Мотораш 200. Ман ин намуди берунаи мошин, коробкаш 5 мебошад. Хаёли бо муфассалтар дохили салон нишон дода шумо маълумот медиҳем. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати балони мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механик, ман инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 249 ҳазор километр. Мошин бисёр дар ҳолати хуб, яъне як айрабака мебошад. Ин ҳолати салони мошин, ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ин люкам дорад. Мотор 200, сӯзишвори дизел. Расходаш 6,5 7 литр мехӯрад. Раҳи рост трассаҳо 6,5 литр, дохили шаҳрба 7 литр, 7,5 литр мехӯрад 100 километр ба. Ана ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 35 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 770 11 24. Опел Зафира, солаш 99. Комплектатсияш инҷой мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 197 ҳазор километр пробег. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати салони мошин. Мана ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвори газ бензин. Газаш евро 4. Расход чандта? 90 та мегардад. Расходаш 10 та газ киди 90 километр мегардад. Нархи мошин 42 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Сечка Объёмный, солаш 99. Яъне намуди берунаи мошин, ин оинаҳои сиёҳшише. Ёдовар мешавем, санҷиши техникӣ ва оинаҳои сиёҳшишаш то моҳи декабри соли 2023. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, центр замок, пробегаш 204 000 километр. Инҷа CD плеерам дорад. Ин ҳолати салони мошин. Дара, сахт кардидми? Ин ҳолати салони кафои мошин мене. Капотча кушоед чи? Мотор 2, сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар? 80 мегардад. Расходаш 10 та газ гири 80 та мегаштад. Яъне чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 58 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 848 70 55. Chevrolet Cruze солаш 2009. Мошин вагон мебошад. Яъне намуди берунаи мошин. Яъне намуд аз қафои мошин, чӣ хеле ки дида истодед, ин қафош ба задний камера дорад. Бо ин патроникҳои қафо, 4 патроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, борташ компютер, CD плеер дорад, мультирул, центр замок. Ин сиденьяш кожин мебошад. Калита ҳеҷ хеле ки дида истода стоп старт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Не, инҷа мини барбон дорад. Мотор 1.6, сӯзишвори бензин, Экотек мебошад. Ман чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 920 00 96.